қатъ гардидани фаъолият соҳибкор Ҳайдар Раҳмонбердиев ва тими кориашро ба мушкилоти иқтисодӣ рӯбарӯ кард. Соли 2018 вай дар шаҳри Истаравшан коргоҳи наверо ташкил кард. Онҳо истеҳсоли 12 номгӯи равғани муҳаррики нақлиёт ва қуттиҳои пластикӣ барои банду басти онро ба роҳ монданд. Ашёи хомро аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон ворид мекарданду коркарду истеҳсолотро дар корхонаашон анҷом медоданд. Дар бозори ҷануби кишвар талабот ба маҳсулоти истеҳсолии коргоҳ афзуд, аммо пандемияи COVID-19 ба фаъолияти онҳо бетаъсир намонд. оғози соли 2021 танқисӣ барои дастрас намудани ашёи хом ба миён омад. Онҳо маҷбур шуданд ки фаъолиятро муваққатан қатъ намоянд. соли 2020 мо аз таъмини ашёи хом танқисӣ кашидагимон фақат фаъолияти худро боз дошта будем муваққатан, лекин аз ҷиҳати таъмини ашёи хом ягон хел душворӣ дидагимон не. Бинобар ҳамин ҳаҷми маҷмӯи истеҳсолоти мо соли 2019 ва 2020 баробар буд. Беш аз 7 миллион сомонӣ мо маҳсулот истеҳсол намуда ба фурӯш бирбардем. Лекин соли 2021 мо боз ба душворӣ рӯбарӯ гаштем. Ин аллакай аз норасоии ашёи хом. Бояд қайд намоям ки мо ашёи хомро асосан аз Ҷумҳурии Ӯзбекистон аз биржи молии пулӣ харидорӣ менамоем. аз моҳи марти соли 2021 дар биржи молии пулии Ҷумҳурии Ӯзбекистон ашёи хоме ба мо зарурӣ ба фурӯш бароварда нашуд ва то ҳоло нашуда истода ҳастем. Бинобар ҳамин мо 2 моҳ қариб ки соли 2021 ба фаъолият накардем. Агар таъминкунандаи мо сари вақт бо ашёи хом моро таъмин карда истад, мо соли 2021-ро ҳам албатта хуб ҷамъбаст менамоем. ворид нагардидани ашёи хом аз дигар давлатҳо ба фаъолияти коргоҳҳои саноатии шаҳри Истаравшан мушкилоти ҷиддиеро пеш овард. Зеро аксарияти онҳо ашёи хомро аз давлатҳои дуру наздик ворид мекарданд. аммо паҳн гардидани пандемияи COVID-19 ва баста гардидани марзҳо боиси қатъ гардидани фаъолияти 3 коргоҳи калон гардид, ки маҳсулоти онҳо асосан ба хориҷа содирот мегардид. теъдоди корхонаҳое ки дар соли 2020 фаъолияташонро муваққатан баҳс карда буданд, имсол ҳамаги як корхона ки аз сабаби мавҷуд набудани ашёи хом ва маблағи гардишӣ дар таҳти барҳамхӯрӣ қарор дорад. Дигар корхонае ки 3 стандарт кӯкорӣ ки соли гузашта фаъолият накарду таҷҳизоташон берун аз ҷумҳурӣ, яъне ки аз мамлакати Хитой омадагӣ буд, Чин омадагӣ буд ва мутахассисони ин соҳа низ аз барои васфкунии таҷҳизотҳо омада буданд, сари вақт омада натонистанд. муваққатан фаъолият накардани чанде аз коргоҳҳо ва ҳамбаста гардидани роҳҳо боиси афзудани шумории бекорон низ шуд. барои дарёфти ҷойи кор дар соли 2020 ба раёсати агентии меҳнат ва шуғли аҳолии шаҳри Истаравшан 3707 нафар муроҷиат намуданд. аз ин шумора 2670 нафарашон ҳамчун корҷӯ ба қайд гирифта шуданд. аксарияти муроҷиаткунандагон нафароне буданд ки бинобар баста шудани фаъолияти сектори хусусӣ бидуни ҷойи кор монданд. барои корҷӯёне ки мехостанд фаъолияти соҳибкориашонро оғоз намоянд, гирифтани қарзҳои имтиёзноки давлатӣ аз агентии мазкур имконнопазир шуд. қарзҳои имтиёзнок барои пешбурди фаъолияти соҳибкорӣ хусусан ба муҳоҷирони меҳнатӣ ва шаҳрвандони бекоре ки дар қарди раёсат меистанд имконнопазир буд, барое ки бо бархии агентии меҳнат ва шуғли аҳолӣ пардохти маблағҳои қарзҳои имтиёзнок боздошта шуда буд. ин аз он сабаб ки нафароне буданд ки бо сабабҳои гуногун ҳамин дар давраи пандемия қарзи гирифтаашонро пардохт карда натавонистанд. бинобар ин суратҳисоби махсуси раёсати агентии мо баста шудагӣ буд. лекин мо корбарӣ кардем, бисёр аризаҳои даъвогӣ нисбати онҳо ба идораи суди шаҳрӣ пешниҳод кардем. корбарӣ шуда қисме аз онҳо қарзҳои имтиёзнокро спориданд ва нафароне низ ҳастанд ки я қисман спорида истодаанд маблағҳоро, бақияи маблағҳои пардохт нагардида вуҷуд дорад ва мо ҳаракат карда истодем ки ин маблағҳоро барқарор кунему боз барои шаҳрвандон хизматрасонии худро расонем, яъне ба онҳо ёрдам кунем ки онҳо зиндагии худашонро пеш баранд.
зиёда аз 70% даромади буҷети давлатӣ дар шаҳри Истаравшан аз ҳисоби коргоҳҳои саноатӣ мебошад. 50 корхонаи истеҳсолӣ дар шаҳр ба қайд гирифта шудааст. 3 коргоҳ дар соли 2020 натавонист ӯҳдадории худро пурра иҷро намояд. аммо пандемияи COVID-19 барои соҳибкорони шаҳри Истаравшан боис гардид, ки онҳо роҳҳои алтернативии баромадан аз ин бӯҳронро ҷустуҷӯ намоянд. чанде аз корхонаҳо тавонистанд бо мутобиқ намудани таҷҳизоташон ба ашёи хоми маҳаллӣ фаъолиятро идома диҳанд. яке аз сабабҳои мушкилие ки асосан дар даври пандемия рӯх дод, ин ҳам баҳса шудани сарҳадҳое ки чунки дар боло қайд кардам, сарҳадҳои байни давлатӣ буд ва ворид нашудани маҳсулотҳое ки онҳо муҳтоҷи ҳамин чизҳо буданд ва инҳо бо роҳҳои яъне ки алтернативӣ, яъне ки маҳсулотҳои ватании худро барои коркард омода карданд, яъне таҷҳизотҳои худро барои коркарди маҳсулотҳои хориҷӣ не, балки таҷҳизотҳои маҳсулотҳои дохилии худро моливазкунанда карда корро оғоз карданд. соҳибкор Ҳайдар Раҳмонбердиев гарчанде бо иқтидори пурра набошад ҳам фаъолияташро идома дода истодааст. вай барои пешбурди фаъолияташ таъминкунандагони ашёи хомро дарёфт намуд. умедварон дорад, ки баробари саривақт дастрас намудани ашёи хом иқтидори истеҳсолии коргоҳашро пурра ба роҳ монда соли 2021-ро бо фоида ҷамъбаст кунад.